Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кунед ки дар имрӯза навор ма чӣ рӯй кардагам ва чира чақчақ мекунем. Дар имрӯза навор бардурои азиз мошини Мерседес объёмни рӯй кардагиян замин астай дар шаҳри Бохтар станоки фурӯшӣ астай хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур хонаи заминӣ астай дар шаҳри Душанбе 9 километр ва ноҳияи Ҳамадонӣ квартираҳои арзонак астай дар шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Турсунзода. Қизиқи видео ҳамия ки дуконата квартираи 130,000 сомон ай ва я замини дига астай 50,000 сомон ва дигар чизои арзон ам рӯй кардаган видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Агар ягон кас хона мошин квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед метавонед ки дар номерои WhatsApp ма бинависед ма барои харидоро я рекламаи аҷоиботш мекунам. Касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед ва амоят дона лайки бепала барои ҳами шери нар биҷихен. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزاپیرووس که ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشوه بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بار برده میرسونن تریتور ای مسکو دستافکا به پول خچان میروان بار ایدستان میگیرن نقش با مصلحت ای بردرو ای روی کیلو زویسید میکنه شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مده میفهمونه کمپانی که بختیار و بهرام ای با کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویق دوستان عزیز номерои телефонош аст занг зада маълумоти бештара бигиред. салому алайкум апоҳо хоҳарони азиз ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелик ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳо хоҳарони азиз шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳо хоҳарони азиз шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед марҳамат номерои дар болои экран буда دستافکا با تمام شهرهای تاجیکستان و مسکو داریم. شما اگر چیزهای لازمه خود را درخواست کنید در مدت 3 روز می توانید دستافکای خود را قبول کنید. همه ما کارگران زنهای کمپانی فابلیک شما زنهای مهربان خانشین را انتظاریم. ана ки бародарои азиз бачаи ачкидор навора сар мекуна ба қизиқи сегӯшка бародарои азизам и хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур деҳаи Фалакон хонаи деҳтаҷаи фасон кардагӣ 1.5 сотиқ заминда 5 дар хона дора ба ният дар друншай ремонти хона 90% тайёрай овсвеч мега ҳастай мегзарониш тамом ҳуҷҷатош 100% гирди хонара фундаментош рехтагӣ смен блокош ҳастай бо 4000 дона ғишти пухтарам дора бародарои азизам мисол барои ягон чӣ кор меоя нархиш 220,000 сомон мега касе харидори аниқ бошен арзон мешава бешухи нархи созне ки хонаи деҳтаҷаи фасон дар шаҳри Душанбе 220,000 сомониш мега пули урусӣ қати 1,332,000 рубл мешидай номерои телефонош WhatsApp дора имо дора занг зада маълумоти бештара бигирен. دوستانی عزیز مگذاریم با دیم اعلان امروزه یک کвартираи арзони дига мо дарои кардагиян беҳад нархи зурайнекӣ ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода ориентир радиостансия пеши балинсаи типрклосни духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 44 квадратни метр ремонт дора овсвеч ҳастай ҳуҷҷатоша хичон мекунан метан касе мақсад ҳами квартираро бихара ҳуҷҷатоша ҳами бародар хидиш мекуна мета нарша бардорои азизам 200,000 сомон мега камтарак арзон мешава агар мошинои 2011 боло боша болоиш суман битен мешидай ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай хулоса 200,000 сомон алиши фурӯшӣ пули урусӣ қати 1,211,000 рубл мешидай дута номерои телефони Тоҷикистон шамондагӣ номерои поёнгиш имо WhatsApp дора марҳамат касе дар квартира дар кори ноҳияи Рӯдакӣ занг зада маълумоти бештара бигирен сум мешид ҳози хидм мехаридимашда. салому алайкум бародаро имрӯз 19 числа 09 бародаро хад рафтем граница гузаштем омадем инам одамое ки печати фарши дӯстан 60-70 дона инам хе галочка мондагӣ ина 100%
иншалло ба амри худо ин бародару дигариш ина 19 число ин миграсионка ин печатои мисол фарши задагӣ омадаган ягон проблема нестам ба амри худо 100% мезгарем бародару ми миграсионкаш хати ҳамаш хати ягон проблема нест ба амри худо иншалло занг бизанин ҳамин комфорто хати иншалло ба амри худо браҷон мебарем миёрем иншалло ба амри худо. дӯстони азизам, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен ки бардурои азизам станоки фурӯшӣ моторош 7.5 ба 3.5 аймега 1000 оборотай мега ара леса доштай 40 сантиметр кнопкара меҷиқи кор мекуна. адрес бардуро ноҳияи ҳамадонида қарор доштай калхози дружбада нархша 13000 сомонӣ мега ара бидай ҳам леса бидай. бардурои азиз хай мисол бо номерои телефонаш аст занг зада мепурсен мисол ана чи аппаратай чи мисол станокай 13000 ана сомон нархша мега арзон мешава. пули урусӣ хати 78000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои расияш ватсап дора. маълумоти бештара занг бизанен ё ватсапшда бинависен. дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ мерседес объёмни соли баромадаш 1998 сол сӯзишвориш бензини холӣ объём мотораш 2.4 коробка механик балонош навай аккумуляторшам нав будай. адрес бардуро шаҳри душанбе нархиш 78000 сомон мега арзон мешава. пули урусӣ қати 475000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои расияш ватсап дора. занг зада мерседеси объёмнира бихарен. солаш 1998 солай. бардурои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ихонаи десем бардурои азиз срочни яъне ки бо диққат гӯш кунед. срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе 9 километр ана нефтияник да будай 6 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ ремонти хона миёнай обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай гирди хона ба сетка маҳкам кардагӣ. бардурои азизам нархша 125000 сомонӣ мега. срочния бардурои азиз 125000 сомон арзон мешава. ду та номерои телефонша мондагиам ҳар ди номерош имо ватсап кор мекуна. 125000 сомон нархи арзон айне ки пули урусӣ қати 761000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. дӯстони азизами хонаи десин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ пешина номаш московския касе намедона пишти заправкаи чордарагиё 6 сотиқ заминда 3 дархонаи бара кардагиай ремонтчи миёнай ову свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай гирди хона 80% маҳкам будай баня ҳоҷатхона оғил аловхона дора заминаш ана замини хокӣ будай дарахтои мевадиҳандаам дора. бардурои азизам нархша 125000 сомонӣ мега арзон мешава. пули урусӣ қати 761000 рубл мешидай. марҳамат касе дар хона дар кораи ноҳияи ҳамадонӣ занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизами заминаи десин қарор дорад дар шаҳри бохтар пешина номаш қурғонтепай 4 сотиқ заминай ана 4 сотиқ замини холӣ тарафи шаҳри бохтар пеши аэропорт абудай. бардурои азизам соҳиби замин маълумот додагия ки 4 сотиқ заминай не нам дора не шура доштай заминаш ана 8 сотиқ будай ҳамагӣ 4 сотиқша мега мефурӯшум 4 сотиқи дигаша хидм хона кардесам ана бардурои азизам документош 100% ягон камбудӣ надора мега ову светиш ҳастай мисол ову светиш доштай мактаб ана қарибишта будай нархиш 50000 сомон арзон алиш мекадай. пули урусӣ қати 305000 рубл мешава. дар видеои пешина бисёри бардуро нависта буданд ки шаҳри турсунзода квартира арзон монен. бардурои азиз ҳар як комментарияи шуморо ман мехонам. мисол ана квартира замин меген чизе ки меген ман арзонтар барои шуморо меометам. бардурои азизи квартира десин қарор дорад дар шаҳри турсунзода
пешина номаш Регарай. Духонага квартира дар 8-ум этаж қарор дора, 2-ум микрорайони шаҳри Турсунзода дабдай. Дом новостройка, хона без ремонт, коробка. Соҳиби квартира маълумот додагие ки монтаж ва шкатурша кардаги тайёр бардурои азизам. Ана без ремонт коробкане ки монтаж ва шкатурша кардаги тайёр будай. Нархиш 130 000 сомон арзон алиш мекадай. пули русӣ қати 799 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азизам, мебод навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки замин аст, ки ҷое ки мошин аст, ки ҷое ки хона аст, ки ҷое ки квартира роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. бардурои азиз, касе ки то охири видеоро қатима тамошо карден, илтимос мекунам ядона лайкира бичихен, ҳамин видеоро падилит сакнен, имо ватсап ҳама ҷода падилит сакнен ва дар комментария мисол фикрҳои беҳтаринтона бинависен, ё аз ки ҷо хона замин квартира дар кораятона бинависен. бардурои азиз, агар хона дар кор набоша бинависен ки савдутиҷӣ ба пеш. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. гапа мисона мекунем то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва як чи дига қариб ба ёдам баромад бардурои азиз, касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. хайяка.